Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Хеле ки мебинед сумкаҳои мо тайёр. Якта сумки калом мегирам гуфта ҳамин қадар сумка шуд. Дури дураш ки як моҳ бамерим. Бо ҳамиқа анҷом, ҳамиқа сумка бо омад ба ҳамина кашолака дамдан накор. тамошобинон, соат 9 шаб мо где-то соатои 8:30 роҳ ба бромдим. Ҳама коромоя шудиму амихел мошин ба 6 роҳ ба бромдим. Манаҷа Ясмин ки Муроҷон ҳардуш ба креслаша мондим. Ясмина одеваться кун мебуравим гӯм амихел шапкаҳои зимниша ёфта пӯштаст. Хай хубаш барад мегирам ина напӯш шляпа пӯш гӯм агар гӯш накард гера кард ҳамин ба гап наздам. Неки шабона хунук ози печкае даже мондим. Хел прохладно да. Шаб ба роҳ ба бромдим ки барои ки роҳ шаба тинчтар, пробкаҳо нест, тезтар мебуравим гуфта ба мо роҳи сафед давомаш кам сёмка мекунам. мо ба фикрам 3-4 рӯз ҳоли роҳанда. тамошобинон, аллакай субҳ шуд, соат 6 саҳар. Мо заправка омдим. Заправка кадосем. Камтар якта ҷои парковкава доштим, дам гирим гуфта нашуд. Дунем мошин ба хоб намебарад. Барои ҳамин бо гашта роҳа давом додим. Неки кӯдако хо рафтаст. Ясмин озир хесту Муроҷон хоб. Муроҷона веша гирифтим, креслаша гирифтим, чунки натонист хо рафта, қадаш баланд бошкаш қат шуд. Ясмин озир хоб хесту, неки карах шитаст, шанда сосиска в тесте. Ясмин, сосиску будешь? Хурам нахурам мегуфта. Мана михел роҳ фақат ҳозир ба лес тамом. мо шаҳри Тобольск расидем, хеле ки табличкаи дидидон. шукри худо роҳо наст, ҳаво наст, ҳаво гарми бадан не, хунуки бадан не. роҳҳои фақат чети шаҳр ки бурафтосим. хел дарунои шаҳру светофору ҷоҳова даромдодагиҳо моне. оз якта қишлоқчае дидим, як ҷои соя будааст, таги дарахт, навиднам ин дарахта номаш чизе дӯлонами ба фикрам. истодим, камтар дам гирим, гуфтим бачаҳо чою қанду амихел майда чудоя додим ва бо роҳа давом додастим. من تو را بخشم جانی تو با پیریم کشانی من با تو مهری دلارم تو با من مهربانی من با تو مهری دلارم تو با من مهربانی یونا زندگی ای وعده با ما و تو نزدیک دوره ما و تو بینا و کوره زندگی ای ناس یونا. мо ҳозир границаи Россияю Қазоқистон ба расида омадим. Ман ҳамин фурӯе ки мебинед ҳамаш очратанда истодааст. Хайрат мошинои сабукрав очрат не. Пеш аз мо где-то 3-4 мошин ҳай халос. мо 7 соат гостиницана дам гирифтим. Обши ровно 1 суткава границаи Россия гузаштосим. ҳозир акнун Қазоқистон ба медароем. худо хоҳад. тамошобинон, мана ҳамин чӯлу биёбоне ки мебинедон аллакай замини Қазоқистон. мо Қазоқистон ба дар омадим, бурафтосим, як рӯзи дароз рафтим аллакай ин бегоҳаш ва ҳамин хел рост, роҳи рост ва ягон хел хона, ягон чи нест, дашту биёбон ки бурафтосим.
کی نازنینی با خدا کی نازنینی چه ستاره های آسمان نبودن دانم مهین است با مثال گل مرجان با مثال گل مرجان با خدا کی نازنینی با خدا کی نازنینی. Салом тамошобинон, бо як бори дигар мо ҳозир ҳамон Қазоқистона роҳаша нисфаш ба омадем. Ҳамаи хел ҳаво гарм монда шудем, бачаҳо монда шуд. Ба гостиница кофтосим 1 сутка шуд аввай гостиници пешанги буромдаги мо. 1 сутка иси роҳанда ҳозир бо камтар 4-5 соат дамгирон мерим бо гуфта. Mana این گاستینیڅه درآمدنده داشت نمیدونم از میبینیم چی همین اسم نامیر تو با من مهربانی من با تو مهر دلارم تو با من مهربانی زندگی ای ناسیابونه زندگی ای وعده ای با ما و تو نزدیک ما و تو بینا و کوره زندگی ای ناسیابونه زندگی ای وعده ای با ما و تو نزدیک کوره ما و تو بینا و کوره میگرد این طرف تا پاورات میده داداش موزیک جانده мы еще Казахстан анда бача, еще Узбекистан бамидарим, потом Таджикистан ба бачаҷон. Еще есть бача. Хочешь красивую рабу? Тамошобинон мо 8 соат боз граници Тоҷикистону Ӯзбекистонада истодим. Ҳама хел очрад. Вороҷон стойте. Тамошобинон мана хоки ватан ба даромдим. 3 суткава. Рости гап бисёри вақт вай ба бурафт. Таможни ба бурафт. Так роҳ ба бисёри бад намебуравад. Мо як там граници Тоҷикистону Ӯзбекистон ба 8 соат боз истодим. ҳоли граници Қазоқ буд. Унҷа мобайни Россияю Қазоқистон бо мобайни Қазоқистону Ӯзбекистон анаму мобайни Қазоқистону Ӯзбекистонам очрад. Ана мехе ки сета граница гузаштим. Мана давлати худомо омдим. Мана парчамамо президентамо. Ана актун истодим очрад. Манам хел фақат мошино очрад. ҳозир мошина оформит мекунем. баъд хона мерим. бачаҳо монда шуд рости гап. Мана Ясмин арос кадос. Маро жнагиронте мегӯд. И Муроҷон шитаст фақат телефонбозӣ. Ясмин, скажи привет. Не скажет привет. وطن سرشتی من بقا و سرنوشتی من
زمین زرد و هیشتی من بهشتی من وطن وطن سریشتی من بقال و سر نبیشتی من زمین زرد و هیشتی من بهشتی من